Ассалом тамошобино, созаи назарин саломати хубай боз ҳам пеши Амина омадагием. Марҳамат борои новинка бисёр овардагиам. Духтарако аз наздик ҳозир ма ҳамаша пурра шумода нишон метиҳам. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза ки медроен баъд аз лифт якум магазин мешава. Нигоҳ кунед беҳад войкачои хушрӯ, анам хел киртои бархти оригинал, ипек, ҳама чӣ дорам, болопӯш, чизе ки дар кораи ҳатман духтарако магазини Амина биёен аз пеш бинен, харидорӣ кунен. Духтаро интихоба бинен, ягон ҷода анами қадар интихоби зиёд нест, лекин дар магазини Амина ҳастай. Духтаро марамат ҳозир ма ҷидогона бо навор мегирам. Нархош кати ҳамаша шумода мефаҳмонам. Инам халид войкарам қа бисёр мепурсанд киртапоча ай тамошобино нигоҳ кунен ташкентский стил ира арусако бисёр мепурсанд, духтарако мепурсанд. Марамат дар магазини Амина бо омадай. Нархошон медонен 250 сомонай бо арзон мешава. Паплина кам астай. Иҷа чанд намудаш аст, ҳозир якта ба якта нишон метем. Бозори Корвон тарафи ира бидин чӣ хушрӯчанд. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза ира бидин чӣ фасонай. Духтаро сеюм дарвоза якум магазин ради магазинои шишагӣ баъд аз лифт якум магазин мешава. Интихоб хеле ва хеле зиёдай. Размерако ҳастай. Ина марамат беҳадам двойкачои фасонакай. Марамат кадомеша мегирен, биёен аз наздик пушен, бинен, баъд метонен ки харидорӣ кунен. Аз ино вилюруш буд навор гирифта будем. Ина ҳозир паплинакш варианти тобистонаш омадагиай. Духтаро фасони баъд духтаган дизайнерски мана марамат каседа дар корай биёен. Ин инош боша бо гирбишинша на. Ина барои арусако мепушанку. Ина барои арусаку чихе моделакои фасон почошон катиай тамошобино. Марҳамат успед кунен, биёен аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Ям хеле двойка дар кортон боша ҳатман магазини Амина биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза якум магазин баъд аз лифт якум магазин меша байни севу чор. Омада натонен ку духтаро бинависен дастафкатон мекунанд. Аҳамиятин моделош чихе бисёрай. И 16 хушрӯ хеле ва хеле зиёд омадагай моделош. Марамат почошон катиай. Ина материалакоша бинен ҳар хела ҳастай. Марҳамат кадомеша мегирен ҳамаш хушрӯ, ҳамаш фасон. Ина ёра бинен худ чихе хушрӯчай. Ҳамё ҳамаш нархаш як хелай. Агар наворда хушрӯ надида бошед нависен шуна бо расмоша мепартоянд тамошо карда интихоб кунен ва якша бинен чихе хушрӯчай. Марҳамат духтаро беҳад моделакои фасон. Ина духтаро киртапочои фасон барои духтарако, барои келинчако боз ҳам дар магазини Амина омадагия беҳад хушрӯчанд. Сабукак варианти тобистонаш материалаш лёнай аҷоиб сабуки хушрӯй 250 сомон бо арзон мешава. Марамат иҷада бо инаи моделошам ҳастай. Ҳамаш хушрӯй охира бинен. Размеро ҳаст. Бинависен дастафкатон мекунанд ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза якум магазин баъд аз лифт магазини Амина. Ма рақамоша мемонам дар рӯи экран. Агар омада натонен духтарако нависен шуна. Интихоб зиёдай ҳар якташа нишон додан намешава, лекин омада аз наздик ира бинен худ чихе бисёрай. Оптовиам доранд тамошобино. Нархи дона 250 ай бо арзон меша. Оптовиш ку боз ҳам арзон мешада. Мана марамат дона оптови кадомиш дар корай омада хабар гирен. Киртои Дубай ҳам хе хушрӯ ира бинен металликай бори новинка омадай. Духтаро ина дар магазини Амина биёен аз наздик бо бинен боварӣ дорам маҳқултон мешава. Боракошта гап нест. Аз анами киртоо чанд намуд омадагиай ҳамаш барои ид. Марамат духтаро паплинай роҳатай духта бинен хуб бо чихе хушрӯай. Размер бошад ҳамаш ҳастай. Марамат духтаро рақамошон аст нависен дастафкатон мекунанд. Нархша пура мефаҳмонанд дастафкатон мекунанд. Леки агар омаданӣ бошен ина биёен магазин аз наздик бинен боракора ипекошона бинен бо чихе хушрӯай. Мана марамат беҳад фасон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза даян. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен яди магазинои шишагӣ якум магазин баъд аз лифтай. Ина кадом намуди ипек дар корай, паплинои Дубай дар корай. Духтаро як борак омада борошона тамошо карда харидорӣ кунен. Духтаро ира бинен чихе киртои фасон доранд. Аҷоиб хушрӯай киртачоошон. Мана ҳозир ай наздик ма шумода нишон тим ҳам ипек ҳам ҷакарда ҳам ина нигоҳ кунен. Инам ё ҳамаш дубайски оригиналоянд. Диден духтаро борои необычни фасони бренд. Ина дар кортон боша инаҷа бо болопӯшои тобистона овардагианд. Дар кортон боша ҳатман магазини Амина биёен. Ина нигоҳ кунен болопӯшакора диден. Ё чанд сомиян ки ҷон?
اینا 750 750 сомон. Хушругиша ден духтаро. Чихе фасонай. Чихе необычный хушруай духтаро. Вай вай, ира бинен. Азин духтаро ира бинен. Чихе хушру. Ана новинка, умана новинка. Духтара кой хушру нигоҳ кунен. Фасони ира бинен. Моли Дубай накидкаи фасони тобистона. Иҷа ҳам киртадорш ҳастай, ҳам бекирташ. Нархошон боша духтаро 1200 сомоная. Мана марамат магазини Аминада 1200 сомонай. Иҷада бо дигар намудо борои фасон бисёрай. Як бора как биёен бинен да ина қисми болора бинен. Чихе хушрӯай киртошон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза ряди магазинои шишагӣ мешава. Баъд аз лифт якум магазин. Магазини Амина духтаро рақамош ҳаст ё чандан? ё ҳамо 800 сомон ё ҳамо 1200 сомон яй духтаро оригинало. Ҳозир 800 сомон кардаган. Танада аҷоибот места. Марамад иҷада бисёрай бор мана биёен як бора как тамошо кунен бинен ира бинен охи акция сар додаган бисёр шабо арзон кардаган духтаро ина паплинои и қисма бинен паплинакошон 150 сомони шидагай духтаро марамад ина дар кортон боша биёен ай пеш бо пушида ҳамаша бинен духтаро духтарако шарфои эксклюзив ки мекофта бошен ина марамад магазини Амина биёен ан амин намуд шарфо ҳамаш эксклюзиван ҳамаш новинкаян ира бинен моделҳои тобистон наомадагия диден духтаро кори дастӣ рафтагиямаш чандта расветка дора оз бо кушодагишам шумода нишон метим ира бинен охи қахшрувай материалш аҷоиб будая материалш фасон духтаро шифонш таку кап нест хумулоимай ки иҷада чанд намудош ҳаста иҷа бо амбреҳо ҳаст хулас румолло ҳаст чизе дар кор айтона буракҳои фасоне ки дар ягон ҷо нест магазини Амина биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза духтаро пеши лифт даяй ряди магазинои шишагӣ якум магазин мешава ва ира бинен духтаро ҳамқа куртои фасон омадай магазини Аминада марамад биёен ай пеш бинен паплинакои оригинал духча бинен чихе хушрӯчаяй ина беҳад фасон иҷа чанд гилш омадагиай кадомеша ки мегирен ина рақамош ҳаст дар рӯи экран бо нависенша бо мефаҳмонатона чи хелай чанд сумай мана нархҳои беҳтарин моделакҳои новинкае ки мисол ҳар ҷода нестай ина биёен магазини Амина бозори Корвон ино боша духтаро паплинои кондитсионерай духтагӣ роҳат паплинакои светли хушрӯ мана ин моделҳоро бинен охи ҳамаи ҳамин новинка бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза духтаракои азиз сеюм дарвоза ами ворид гарден ряди магазинои шишагӣ якум магазин меша баъд аз лифт қайё хушрӯан духтаро ира бинен вай ира бинен охи чихе фасонакан мана ҳамаи ҳами паплинои кондитсионерай роҳатай пиллагиам бовар кунен духтарако аҷоибот салқинай рангош боша беҳтаринай пахтаи тозаяй духтаро ман материалшам шумода навор гирифта будам ку ина куртои духтагиш ҳастай биёен куртаи духтагӣ тайёртон дар кортон боша биёен ҳамҷа ҳаст ина ин моделҳоро бобинен охи чихе хушрӯай куртои эксклюзив дар ҳақиқат ҳам куртои эксклюзив доранд куртое ки ҳар ҷода нестай биёен ина тамошо кунен духтарако бинен оз бо акция сар додагиана мана марамад ами 150 инаи тараф нигоҳ кунен ама 650 сомонӣ будай хулоса биёен духтаро